Blacklist Badik Memnunum şagiryanakı Mara azob nate Memnunum şagiryanakı Memnunum şagiryanakı Ahi Matok tati aşka etdinem darım Arrangement boy Amer Zaptiavoz از студияи Best Rap Stars Records. медонум намехоҳӣ огоҳ бошум ай дардат неки фаҳмиду шавҳарат намерасидай ба қадраде пар шикастаи ма мемулум шагирянаки ҷон ма ҳозира метумад ма ҳаму майдаҳаки ма ҳамуе ки ақлиш намегирад да ягон кор майдаҳаке ки да 17 солаги арӯз чашу дод ма ҳамуе ки чашидам маззаи банги чарса ма ҳаму кӯдаке ҳастам ай дастам гирифти даста ваъди шу каданат ҳароми ақли ма пухта шида хидмати пора кардам дӯст доштам нодихта шида ки бераам одам нашидӣ ма бас накардам ай ту да хушрӯву шомад не ки ма ҳавас накардам бадик бас ки ҳичка нарасид ба қадри сухтанат аю да хушрӯва шомада дӯст медорем гуфтанат ма да ғайри ҳарфи ме дарконеста ягон зоташ рӯ земия пеши ҷонаш не ки болои хака ҳамуҷо мехоҳам бинам чеҳраи хадота баъд як чизи дига бифамошуви гадота ки ай пешим наброя ба номи аллоҳ гуфтестам реза мекунам бала болади соле ки ман сухтестам аски эқам задаи қамарду мошиқ нестай не иқа ошиқ ченима ғама надидестам мара мегӯ чӣ ғам дорӣ ки аю бо фарқ доштам ӯ ошиқи машиқа ношиқи ман зар дошт ман надонистам филми ту охири дашт мекунам чӣ хати нағзаш бинӣ дига кас хушбахт чӣ мекунам коша аввал медонистам бевафои ту медонистам ба худо намерафтам ай қафои ту гадо рӯзае ки бетима хиза будам сад бак диюм этаж рӯ ба рӯ хизак будам натонистам харида падаркаш кунам дата не ки аи так калоша язно падака гадата катаги дару миллион фахрат беҳисоба даеди соли зиндагида қисматат азобат соҳиби кӯдак нашиди байни раҳда мондакат пират кадаеди сол бисё азоб додакат дастои ма бастаги ай коре кардан намеша ранги ту духтаре беақл доим пишти дар меша ишавам хова дидам нома гирифта гирья кадести мардум мега мурдаю не ки бовар накадести бахайр боша хови ма худое чӣ нашава мурданам қариб омадай бигениш ки зиқ нашава беурам зиқ намеша уя намуд берам ай дига намерам на горни алиш мекунам раҳма бахайр боша хови ма худое чӣ нашава мурданам қариб омадай бигениш ки зиқ нашава беурам зиқ намеша уя намуд берам ай дига намерам на горни алиш мекунам раҳма